бахшида ба истиқболи шоиста аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ дар шаҳри Бухтар 300 иншооти таъйиноташон гуногун ба нақша гирифта шуда, то имрӯз қисмати зиёди он сохта мавриди истифода қарор дода шудааст. дар идомаи чунин корҳои созандагӣ бо дастуру супориши раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар маҳаллаи кайҳоннавардони шаҳр аз ҷониби соҳибкори ватанӣ ду майдончаи муосири варзишӣ сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. дар маросими ифтитоҳи иншооти мазкур раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид иштирок намуда бунёди майдончаҳои варзиширо тӯҳфаи арзандаи президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ барои сокинону варзишдӯстони шаҳри Бухтар арзёбӣ намуд. майдончаҳо бо таҷҳизоти замонавии варзишӣ муҷаҳҳаз буда барои баргузории машғулиятҳои гуногун аз ҷумла бозии футбол ва дигар намуди машқҳои ҷисмонӣ шароити хуб фароҳам овардааст. ин навгунии муҳим боиси қаноатмандии сокинони шаҳри Бухтар гардида, ҷавонону наврасон онро ҳамчун як имконияти арзишманд баҳри рушди маҳорати варзишии худ меҳисобанд. раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид таъкид доштанд ки бунёди чунин майдончаҳо дар гӯшаву канори вилоят имкон медиҳад ки шумораи ҷавонони фаъол дар чорабиниҳои варзишӣ афзоиш ёфта, сатҳи иштироки онҳо дар мусобиқаҳои ноҳиявӣ ва минтақавӣ боло равад. дар шаҳри Бухтар тӯҳфаи раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба наврасону ҷавонони вилояти Хатлон ду майдончаи бозии футболи муосир ҳадия гардид ки воқеан ҳам ин ба хотири рушди футбол, оммавияти варзиш ва ҷалби мардум ба риштаи футбол бештар мегардад. ифтитоҳи ин майдончаҳои варзишӣ рӯҳбаландии наврасону ҷавонони моро ҷиҳати баланд бардоштани ҳисси ифтихори миллӣ ва ҳамзамон ташаккули тарзи ҳаёти солим дучанд намуда ба президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ изҳори сипосу миннатдорӣ баён менамоем ки пайваста барои рушди футболи Хатлон таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуда дар ҳама маврид тимҳои вилоятро дастгирӣ менамоянд. масъулин зимни мулоқот бо ҷавонону наврасон таъкид карданд ки машғул шудан ба варзиш на танҳо боиси солимии ҷисмонӣ, балки барои пешгирии гаравидан ба ҳар гуна гурӯҳҳои ифротӣ низ муҳим мебошад. ҳамчунин раиси вилоят аз варзишгарон даъват ба амал овард ки дар баробари истифодаи оқилона аз шароитҳои фароҳам гардида ҳамзамон ҷиҳати тозаю озода, сабзу хурам ва дар ҳолати хуб нигоҳ доштани майдончаҳои варзишӣ ҳисси баланди масъулиятшиносӣ зоҳир намоянд. дар идомаи суҳбат ҳамчунин масъулин ба корҳои сохтмонӣ дар иншооти хизматрасонӣ баҳои баланд дода барои саҳм гузоштан дар ободии ин макон ба ташаббускорон изҳори миннатдорӣ баён намуд. ҳамзамон дар доираи корҳои ободониву созандагӣ ба муносибати ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар асоси дастуру супориши президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҷиҳати бунёди майдончаҳои варзишиву солимгардонӣ дар ҳар як маҳалла ва деҳоти кишвар, ҳаминак бо мусоидати сарраёсати вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон аз ҷониби роҳбарияти раёсати молияи вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Бухтар як майдончаи муосири варзишӣ, майдонча барои бозии кӯдакон ва дигар шароити лозима барои сокинон сохта мавриди истифода қарор дода шуд. иншооти варзишӣ дар маҳаллаи Садрдин айнии шаҳр ҷойгир буда, дар он як майдончаи замонавии варзишӣ аз ҷумла ҷойи машқу тамрин, суҳбаткарда, майдончаи бозии кӯдакон ва арғунчаку нишастгоҳҳо иборат мебошад. лоиҳаи мазкур ки аз ҷониби раёсати молияи вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Бухтар бунёд гардидааст, баҳри фарогирии насли ояндаи ҷомеа ба шароити муосири истироҳату фароғат ва солимгардонӣ нигаронида шудааст. бояд гуфт ки дар маҳаллаи ба номи Садрдин айнӣ биноҳои баландошонаи истиқоматӣ хеле зиёд буда, сокинон ба чунин иншооти солимгардонӣ эҳтиёҷи зиёд доштанд. ин буд ки дар асоси дастуру супориши роҳбарияти вилояти Хатлон бунёди майдончаҳои варзишӣ, нишастгоҳ барои калонсолон ва дигар иншооти фароғатӣ аз ҷониби раёсати молия дар шаҳри Бухтар дар кӯтоҳтарин муҳлат ва бо сатҳу сифати баланди меъморӣ сохта ба истифода дода шуд. аз ҳисоби
раёсати вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Бохтар як адад майдончаи варзишӣ ва як адад майдончаи бозиҳои кӯдакона дар назди бинои баландошонаи шаҳри Бохтар ба истифода дода шуд. Ин ҳама шаҳодат аз он медиҳад, ки футболи ватанӣ, инфраструктураи соҳаи варзиш дар шаҳри Бохтар бомарон рушд мекунад. Ва ҳамзамон қобили зикр аст, ки маҳз ҳамин сохтмону аз навсозии инфраструктураи соҳаи варзиш аст, ки имрӯз варзишгарони шаҳри Бохтар дар мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ сазовори медалҳои тилло гаштанд, сазовори дастовардҳои баланди варзишӣ гаштанд, ки нисбати ҳамин давраи соли гузашта 38 адад медал варзишгарони мо зиёд ба даст оварданд. дар маросими ифтитоҳи иншооти мазкур масъулини вилояти Хатлон, роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Бохтар, сарраёсати вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон ва раёсати молия дар шаҳри Бохтар ширкат варзиданд. чуноне ки масъулин иброз доштаанд, иншооти мазкур бо сатҳу сифати баланд сохта шуда дар арафаи ҷашнҳои бошукӯҳи миллӣ тӯҳфаи арзишманде барои сокинони маҳаллаи мазкур арзёбӣ мегардад. зимни ифтитоҳи иншооти ҷашнӣ зикр гардид, ки дар асоси супоришҳои роҳбарияти вилояти Хатлон то ҷашни пуршукӯҳи 35-солагии истиқлолияти давлатӣ дар ҳар як маҳаллаи шаҳри Бохтар бунёду ба истифода додани майдончаҳои варзишиву бозии кӯдакон ва дигар нуқтаҳои истироҳативу фароғатӣ ба нақша гирифта шудааст. имрӯз дар маҳаллаи ба номи Садриддин Айнии шаҳри Бохтар дар назди бинои баланд ошёна майдончаи варзишӣ барои бозии футбол ва инчунин майдонча барои бозии кӯдакон ва наврасон сохта шудааст ва мо миннатдории самимии хешро имрӯз барои сиёсати одилона, софдилона ва халқпарваронаи пешвои муаззами миллат мерасонем. мавриди зикр аст, ки иншооти мазкур дар доираи корҳои ободониву созандагӣ бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва барномаи рушди инфрасохтори маҳал бо усули муосири меъморӣ сифати баланд ва ҷавобгӯ ба талаботи замони имрӯза сохта шудааст. тибқи иттилоъ сохтмони майдончаи варзишӣ, нишастгоҳи калонсолон, майдончаи бозии кӯдакон, таъмиру барқарорсозии роҳрав воқеъ дар кӯчаи ба номи Садриддин Айнӣ аз ҷониби раёсати молия дар шаҳри Бохтар бо харҷи 800 000 сомонӣ бунёд ёфтааст. дар ҳудуди майдони мазкур 10 арғончак барои бозии кӯдаконаву ва машқу тамрин, 2 дегхона бо ҷои баргузории ҷашну маросим, 1 майдони варзишии футболи хурд ва 8 адад чароғҳо барои рӯшноӣ додани майдончаҳо насб гардидааст. мавриди зикр аст, ки чунин ташаббусҳои созандагӣ аз тарафи сарраёсати вазорати молия дар вилоят ва раёсати молия дар шаҳри Бохтар бори аввал набуда, пайваста инчунин тадбирҳои ватандӯстона рӯи кор гирифта мешавад. дар идомаи ифтитоҳи иншооти ҷашнӣ ва суҳбату вохӯриҳо бо сокинони шаҳри Бохтар, масъулин оид ба корҳои ободонӣ, тозагӣ, пешгирии гаравидани ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои иртиҷоӣ, ҷалби ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ, риояи қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулият дар таълиму тарбияи кӯдак ва дар бораи танзими ҷашну маросими миллӣ суҳбат намуданд. сокинони маҳаллаи ба номи Садриддин Айнии шаҳри Бохтар аз бунёди чунин як иншооти нави варзишии замонавӣ изҳори миннатдорӣ намуда, ҷавобан ба ғамхориҳои пайвастаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон азм доранд, ки дар рушду ободии шаҳри худ саҳми арзанда хоҳанд гузошт. худойдоди Раҷаб, Абдурозиқи Маҳмадчо, Зуҳурддини Маҳмуд, Манучери Одина барои барномаи ахбор.